Ama çı granisa raftan da kan na paten doğru na dakimi doğru na moşina na ya veli khatir rafte sanaşı dedi fakat sana da kabanmış olur. Бача уромша проблема ҳа я баша шинос аст мошинаи замонавӣ дорои Wi-Fi бепул комфорт хати мерай граница миёй оиди патент оиди регистрация чиз ҳаволе ки дошта бошӣ ҳамаашда ҷавоб метадам мефаҳмӣ номроша дорӣ не охи ина номрош дарои экран десаи немия о ҳамада салом дӯсто бародаро ман муҳаммад шарипов ҳастам ва ин канали SMsharipov хеле ки ҳамаи шумо медонед мо партофта будем гуштин аз ноҳияи Дангара якум қисмша ва ба сабабе ки шумо хоҳиш кардем ки мо дуюм қисмша партоем марҳамат ин қисми дуюми ҳамон гуштин аст ба сатҳи олӣ монтаж кардаги аст фақат ҳамон ҷои интересиёш ҳастай марҳамат тамошо кунед ва фикротуна дар комментария оиди ҳамин гуштин ва оиди ҳамин видео дар комментария ҳатман баён кунед. ва як чиз дигара мехостам бугум ки бародаро баъзе видеоро ҳастай одамои видео дизд агар видеора дизд диден беогоҳӣ видеора дидем дар каналтон заблокирован мешавад страйк мепартом огоҳӣ нокада огоҳиро ма дар ҳамиҷа када медам агар ки видеора партоен дар каналтон ҳатман дар описанияи видеотон бинависен ки видеоро аз куҷо дизд диден чанд хашад ки дар канали мо видео набаромадестай бародаро ягон алахонӣ накунен видео мебарояд камтар проблема буд ҳал шуд ин супас дигар видео ҳарчун ҳар вақта тез баромадан мегирад интизор шавед. Mustafa Pahlavon aymoran Mustafa se nafara g'oliblar kazangan. Darbayshon yakta Bandubazagi kalon, yakta soati kalon, yakta navori kalon.
бародаро мехостам як канала ба шумо тавсия битам. Бародарое ки мехоҳанд вақтшона дар вақтҳои холигӣ бо ягон дӯсту бародари ҳамзабони худшон бигзаронанд, марҳамат бародаро обуна шавен. дар ин канал часта прямой эфир мегзаронанд ва видеоҳои беҳтарин ҳам дорад, мисли намехе видео дар бораи муҳоҷиро, дар бораи зиндагӣ, дар бораи дӯстӣ ва дигар видеоҳои ҷолиб. марҳамат, ссилкаи каналаш дар описионияи видео ҳаст. Тора дига нарафт калям бар дига дагона бозӣ накард унахзи дикат короира масух Sangani Goko, Sangani. Yakabda hoca beşine, yine zube. Ракамхо, начальник аэродром. Normali. İsmail Ayracan, Bayri her çölyak mantı Судья Томпсон! Молодец! Asli palavan aycorup kul. Bayni hardışon. Yakta mantupazan, yakta kırta. Firuz Paravan Aybarcun. Toy Paravan Дар Дангара. Yakta son. Akbola uçtura.
ва бародаро дар охир гуфтанем ки аз ҳамин хел каналҳо дар ютуби мо намераса, яъне ин чӣ хел канал аст? Каналҳое ки ба халқи мо як фоида меоранд. Ин канал метавона ҳам ба зан фоида биёра, ҳам ба мард. Чӣ хеле ки мо медонем баъзе мардои мо мисол дар ғарибӣ ҳастанд, мисол одаме нестае ки зана ҳамсари ӯ мисол қатшон нестае, одаме нестае ки мисол овода хӯрок тайёр кунанд, маҷбур мешаванд ки худшон хӯрок тайёр кунанд. Марҳамат бародаро дар канал даромада обуна шавед. Тамоми намуд хӯрокҳои миллии тоҷикиро, тарзи тайёр карданашро, тарзи пухтанашро ба шумо оддӣ сода карда мефаҳмонад. Ссилкаи канал дар описанияи видео ҳаст. ҳатман даромада обуна шавед. Хай бародаро, то бозди дар видеоҳои оянда ба наздикӣ випуски нав мебарояд. Дар канал обуна шавед касе ки обуна нест, а касоне ки обуна ҳастанд ҳатман зангуларо фаромӯш накунед, аз видеоҳои нави дигари мо бехабар намонед. Хайр, то бозди дар паноҳи худо.